Аввалаш фикр кардам, ки да ма хиёнат кадай. Баъдан фаҳмидам, ки бо киҳо мегарда. Баъд гуфтам, ки и худша хиёнат кардаге. Ҳамун мӯи сарат гардаме, куҷо вай куҷо мегарди, кам намо. Як бор чарзини биё, як пиёл чой кунам. Ман чой хӯр, баъд як гап мезанем, нарди модия. Нум ту кияй, нум ту? Ина дар бозори Корвон ҳама шиштагӣ савдон аст. Шапония кардастан, задастан. Ирави ҳама миллиард миллиард ҷамъ кардастан. Бозори Корвон. Давай, бачаҳо, ба пеш метавонем. Бутылка об, рафтем. Овақа затори сарат ки чашм тапуш, як круг толде, як круг та толде. Анаки нигоҳ кун: як, ду, се, повтор кун, давай, як. Чётки, чётки. Ҳама ки духтар намадан бурумас, як чак ягон чиз навис ку, гум гара. Ту ладарӣ? Не, рости гаполи. Ман дарди тура фаҳмидам. Чӣ бошад? Зангирин, заналгин, занакстамол. Гапа кам кам мирам, қа тез бигирӣ, тез асоз мешавад. Раҳмат, ҳама. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Legacies. Девочки получили новые двойки, малиновые цветы, такие, короче, туда-сюда, бастагонский, уйкадагонский, разный метод. Короче, давай, намедонам чӣ. Давшавами уруси қадихчам забоншам. Тамом. Ба ҷаҳони варзишӣ ҳамроҳ шавед ва дар ҳар як ғолибият лаззат баред. 1xBet беҳтарин интихоби шумо: коэффисиентҳои баланд, пардохтҳои фаврӣ ва барномаи мобилии осон барои шартгузориҳо. Барои бозингарони нав бонус то 8000 сомонӣ, албатта бо промокоди ҳазл. Пасандози аввалини худро гузоред ва бонусро гиред. 1xBet ин имконияти шумо барои ғолибият аст. Ссылка барои бозӣ дар комментария. То ҷо, родной, хай, хонаи намиҷай, то бихи кам кам. Кадесай, бача? Ту гуфтӣ ку тов бихӯ. Ман гуфтам, хона биё кам кам. Э, раҳмат. Ош шава, родной. Ту гуфтӣ ку ош шава. Э, ман гуфтам, мақсад дига чӣ гуфтам? Алҳамдулиллаҳ. Пирша. Ту гуфтӣ ку пирша. О, ман гуфтам ба маъное ки саломат бошӣ. Як бор дига. Э, ту тоҷикия намефаҳмӣ? Э, ман по-любому ин ҷо намерам, то шумо розӣ нишавед. Ман по-любому фикрам дигар намешавад. Ман духтартон мегирам, гуфтам мегирам. Ман не гуфтам, не. Э, шумо даже мена, ман дар як моҳ чанд пул кор мекунам? Чанд пул? 10 миллион. Э, хуш омадӣ, биё дро, бача. Ноткоин. Хиёлат, ман хеле мегум, гӯҳ хӯрдӣ. Бордораи азиз, ин рӯз якшанбе, унуҷая 014 байди тоҷикӣ монда. Валлоҳи қасам, байди тоҷикӣ монда. Ин рӯз якшанбе, айба намедонӣ, беномус, я стиралка дорӣ, яхе дуруш бӯи г мекуна. Паат дар рӯзи якшанбе ба мегӯянд, ки мара депортатсия кардан, моро задан, сир кардан. О, мемри, як қадри қимати хита бидонӣ, яки ба як духовкат паат ин ҳамин музиката баланд мемонӣ, хита нишон метӣ, пас биданта. Э, мардак, рӯзи якшанбе, рӯзи одихия, дар бери саг намеҷака, бери набине, ина саг намеҷака, дар бери музикаро баланд монда шитайдад. Пас ке, долбоёб, валлоҳ, айба, э, мирданат бе ҳамихи мардак. Ба мегӯянд, ту видеои безеб дига безеб мегӯ. Хай, ҳами беномса чӣ мегӣ охи? Камтар. Бара, тупа биёр. Охи, нав борон борид, брат, лоя мерам. А, бача, ту задиш, ҳама барам биёрам. Брат, ман туи мерам ози баъди иҷа. Э, бизан, бара биёр, бача, Э, тупа. хай, аклама. Не, не, бара биёр. Ту либосҳои гишткашак тай, бара. Не, бара, ҳама биёр, ман мешушо мерам. Гуфтум, ки ама лоян. Ҳамин мардак ҳамин хона дар даромад, бояд занак хаб кунад. Мардак ҳамин кае ки хоҳа берун бироя, кае ки хоҳа хонаш биёя, вай фарқ надорад соати чанд, вай фарқ надорад кай. Гап гапи мардакай. Ҳамин мардакҳо набошанд, ҳамин занакҳо ҳеҷ канд. Ҳамин хене, бачо, ин ҳамин гапа ма дар пеши шумо гуфта метавонам, хона да намешава гуфта, намедонам чӣ ба. Талхакаф ин касали номаш. Талхакаф чӣ ба намешавад? Не, не, вопрос я чи проект кардам, тамом. Аввал интернет надорад. Ҳозир ман хеле чӣ мекунам, проект менам, тамом. Телефонма шикасти? Телефонма шикасти, ё? Бати, бати телефонма. Шикасти шуд, ё? Ғалтум. Экран шалиш када мешавад. Ин я бишка безепши. Ай, да, даҳани. Я нигоҳ кун. Кор менавои тари экран шалиш када мешавад. Ира, ира медонӣ чӣ кор кунӣ? Чӣ кор кунам? Телефон туро мегирифтам. Ассалому алайкум, ака, бахшиш, як минут вақтро мегирам. Ҳами мардум мегӯянд, ки агар русиро надонӣ, Россия биёй, мақсад қинада, агар забонро надонӣ. Ҳамра мо хостам, мақсад доказать кунам, ки одам агар шуси бошад, забонам уқа важн неста. Ина мисол, ҳозир ман русиро намедонам, пеш шумо омадам, аз шумо хоҳиш мекунам, ки ина дар инҷа як видеоча кунед. Ина мисол, примера. Салому алайкум, духтари хола, як минут ҷон тагардем, дар инҷам на съёмка ка. Ина ягон ҷо қин надорад. Ина мисол, сар шид, рафтем. Апафон биё, ягон ҷо қин надорад. Ҳамаш заиш дай худ мекунам. Инам ягон кори қин нест, духтари хола. О, бугӯ. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем: подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта райдер ванилем падарка дар дуруни торта. Басои бузбала баробари гӯш кардани раб наҷум ба кала, адреналин дар мағзи сарам баробари задани бигма.